Салмони Форс чӣ гуна исломро қабул кард. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو كان الإيمان بالثريا لناله رجال من هؤلاء. این حدیث بخاری است، حدیث صحیح بخاری است که پیغمبر خدا وقتی که آیت جمعه فرآمد که راوی این حدیث ابو هریره هست، پیغمبر خدا گفتند که در سیوم آیت جمعه معنای آیت این است که ای اهل اصحاب، باز بعداً شخصان زیاد، قومهای زیاد باز در اسلام داخل می شوند. یک مرد گفت: پیغمبر خدا، این کدام قوم است که باز در اسلام داخل می شوند؟ پیغمبر خدا در پهلویش سلمان فارس نشسته بود، سلمان ما و شما. رسول اکرم دست در شانه سلمان گذاشت و گفت: همان قومی که من خبر می دهم از قوم همین فارس هاست. اگر علم ایمان در ثریا، ثریا گفته چقدر ستاره دور است، اگر اینقدر دور که باشد، هر آینه این علم را پایان میارد این مردم اهل فارس. پیغمبر خدا گفتند. خوش به حال مردم ما و شما. پیغمبر خدا در حدیث ها می آید که با زبان فارسی ما و شما شوربا هم گفتند. وقتی از سلمان فارس پرسیدند که شما همین خوراک چی میگویید؟ گفتند شوربا میگوییم. پیغمبر شوربا گفتند با لفظ شیرینی خودش. همین سلمان پدرشان زردشت بود، خودشان آتش پرست بودند. من مختصرا این قصه را برای برادر میرسانم، زیرا قصه زیاده میگیرد. و پدرش بسیار آدم مالدار بود، بسیار مالدار و زمیندار بود و سلمان را چنان دوست می داشت، چنان دوست می داشت، می گفت که از تمام آن زمین و دولتی که دارم، سلمان برای من تو نیکوتر هستی، تو محبوب تر هستی. باره میگوید این پدر سلمان و سلمان فرمود که من امروز از زمینهای خود خبر گرفته نمیتوانم، به سر زمینهای من رو، از حال زمینهای من خبر بگیر، لیکن از تو التماس سلمان، بر وقتتر برگرد، زیرا دیر آمدن تو در من طاقت ندارم. وقتی میگد این سلمان از خانه بیرون شد، در راه میگد با یک خانه، با زبان امروزه ما و شما بگیم یک کلیسا میگیم، یعنی جای نصرانی ها عبادت میکنن، در همون کلیسا رو پرو شد، نگاه کرد که مردم نصرانی عبادت دارند. در حال داخل همون خانه شد و عبادت نصرانی ها بالای سلمان بسیار خوب آمد. تا فرو رفتن آفتاب همراه نصرانی ها عبادت کرد. وقتی بیگاه شد، میگد نزد پدر آمد. پدر خیلی ملامتش کرد: چرا تو دیر کردی؟ گفت امروز من در یک خانه نشستم که نصرانی ها عبادت میکردند و بسیار از عبادت آنها خوشنود شدم. پدر جان، گفت، از این دین آتش پرستی ما دیده دین اونها حقتر است و دین اونها شیرین تر است. پدرش گفت نه، گفت در دین اونها هیچ خوبی ندارد، هیچ ثوابی ندارد. هرچند که میکرد، سلمان از دین نصرانی بر نمیگشت. بناگاه پدرش چیکار کرد؟ سلمان در خانه محکم کرد، دیگر نگذاشت که از خانه بیرون شود، زیرا میفهمید که وی این خانه را ترک میکند و از پی دین نصرانی میشود. لکن سلمان که در دلش محبت همون دل نصرانی که داخل شده بود، به کاروان همون مردم اصفهان، در اصفهان زندگی میکرد، یعنی تولدش از اصفهان است، اصفهان ایران، با آنها فرمان داد که اگر شما وقتی که به طرف مردم شام حرکت کنین، وی پرسیده بود از اون خانه که ریشه شما در کجاست، عالم های شما در کجاست؟ آنها خبر داده بودند که در ملک شام، یعنی در دولت سوریه، همان حکومت ما، عالم های زیادی ما اونجا چکار میکنن؟ عبادت میکنن. از این خاطر سلمان همراه کاروان به شام سفر کرد، از خانه پدر خود یعنی راه گریز اختیار کرد و رفت. Рафт онҷа, пурсон кард ки инҷа олими ба қувваттарин дар куҷост. Ба ӯ хабар додам, фалон кас олими ба қувваттарин имон аст. Вай дар хонаи вай рафт, мегад, ибодат мекард бисёр. Салмон ҳикоят мекунад, ки ин мард, мегад, бениҳоят марди нохуб буд. Мардум, мегад, садақа меоварданд, тилло меоварданд, ки бо фуқаро, масокин тақсим кунад. Локин ин, мегад, ин мард ҳамаи онҳоро дар замин гур мекарду ба касе намедод. Вақте ин мард, мега, аз дунё гузашт, мардум омаданд, ғамгин шуданд. Ман ба онҳо хабар додам, ки ғамгин нашавед, ки ин мард марди нохуб аст. Он хайр эҳсоне, ки шумо додед, ҳамаи онҳоро пинҳон кардагӣ ҳастанд. Вақте мардум гуфтанд: «Далел дорӣ?» Вақте рафт, замина, мега, кан ва тиллову нуқраро нишон дод. Ин мардум ба хулосае омаданд, ки ин пешвои худшона ба дор бикашанд ва сангсор кунанд, ва ҳамчунон, мега, муомила бар ӯ карданд. Ва баъд ӯ, мегад, як нафари дигар дар ҳамон мулки Шом, мегад, бисёр олими насронӣ бо қуввате буд. Пеши ӯ рафтам, бисёр одами хуб буд. Дар ӯ кас шогирд истодам. Вақте вафоташ наздик шуд, боз аз ӯ тавсия гирифтам ба дигар инсон. Ҳамчунон як силсилаи чандин одами насронида Салмони Форс шогирд истоданд. Яъне дини насронӣ, ки дини ботила буд, бо ҳамин дин пайравӣ мекард. Ба ногоҳ, мегад, охирон бор, мегад, бо як нафаре рӯпарӯ шудам. Як мӯйсафеди хеле насронӣ буд ва бар ман хабар дод, ки дигар ба касе шогирд нашав, метавонӣ, ки ба сӯи мамлакати араб равӣ. Дар китоби Инҷил хабар омадааст, ки дар ҳамин замонҳои наздик як шахсе мебарояд, ки се нишона дорад. Нишонаи аввалаш ҳамин аст, ки садақаро намехӯрад, мол. Дуюм нишонаш ҳамин аст, ки моли ҳадияро мехӯрад, ва сеюм нишонаш ҳамин аст, ки байни ду шонаи ӯ «Ла илаҳа иллаллоҳ, Муҳаммадун расулуллоҳ» задагӣ ҳаст. Ҳазрати Салмон аз забони ин пири худ вақте ин сухана шуниданд, мегӯяд, гов доштум, гӯсфанд доштум, раҳсипор ба сӯи ҳамин мамлакати араб шудам. Ва бар ман, мегӯяд, ҳамон пирум хабар дода буд, ки ин мард, ин араб, дар байни ду кӯҳи сиёҳ аз сангу байнуш боғҳои хеле хурмо дорад, ана ҳамунҷа чӣ кор мекунад? Ҳиҷрат мекунад. Ту дар ҳамунҷа метавонӣ, ки бо ин шахс, яъне бо Муҳаммад, рӯпарӯ шавӣ ва ба ӯ эмон биёр. Вақте, мегӯяд, дар роҳ омадем, бо Бани Калб гуфтагӣ як қабилае рӯпарӯ шудам ва гову мола ба онҳо додам, ки маро ба мулки ҳамон гуфтаи устодам барад. Онҳо маро фиреб доданд ва бо як нафаре фурӯхтанд. Ва ин мард, мегӯяд, маро дар роҳ азобу шиканҷа медод. Ба ногоҳ овард, мегӯяд, ба як мавзее, ки нигоҳ мекунам, ду паҳлӯш ҳамин кӯҳи сиёсу байнуш, яъне боғзори хеле аз хурмо зиёд аст. Дар дилам гузаронидам, ки ана ҳамин мавзеъ ҳамун мавзеъ аст. Як чанд муддате бо ин хуҷаини худ хизмат мекардам. Ба ногоҳ, мегӯяд, рӯзе болои хурмо хурмо мечиндам, ки як овозае шуд, ки як марде омадааст, як марде аз Маккаи Мукаррама ба Мадина ҳиҷрат кардааст, ки номи ӯ Муҳаммад аст ва вай бисёр инсони хоксору меҳрубон аст. Ба шунидани ин сухан, мегӯяд, чунон буд, ки қариб аз болои хурмо бар замин занам. Давон, мегӯяд, дар боло як табақ қами хурмо гирифтам ва назди ӯ рафтам, пешниҳод кардам ва гуфтам: «Ту Муҳаммад ҳастӣ?» Гуфт: «Бале, ман Муҳаммад ҳастам». Гуфтам: «Ин садақа ҳаст, ман барои шумо овардам». «Ман барои санҷиш, гуфт Салмон, пешниҳод кардам, ки устоди ман гуфта буд, ки Муҳаммад нишонаш ҳамин аст, ки садақаро намехӯрад». Вақте, мегӯяд, пешниҳод кардам, гирифт косаро, дар дасти саҳобаҳо дод, гуфт: «Шумо тановул кунед, ки садақа барои ман ҷоиз нест». Саҳобаҳо, мега, хӯрданд. Ман ба дил гузаронидам, ки ин якум нишонаи вай аст. Дуюм бор боз, мегӯяд, аз пеши ӯ ғоиб шудам, боз хурмое овардам ва гуфтам: «Муҳаммад, ин ҳадя ҳаст». Вақте Расулуллоҳ ҳадияро шуниданд, дар ҳол худ тановул карданд ва саҳобаҳоро доданд. Дар дил гузаронидам, ки ин ҳамон Муҳаммад аст. Рӯзе, мегӯяд, ҷаноза буд. Барои сеюм нишонаи ӯро дидан, ки муҳри нубувват буд, мегӯяд, ҷанозае буд, пайғамбари Худо байни саҳобаҳо нишаста буд. Вақте ман вориди маърака шудам, Расули Акрам 100% донистанд, ки ман муҳри нубувватро мековам, ва болои сари пайғамбар давр мегаштам, давр мегаштам, модоме ки як латтаи пайғамбар, мега, ридош, ки болои ҳамон муҳр партофта буд. Барои ман дидани ҳамон муҳр бисёр мушкил буд. Пайғамбари Худо ки пайхас шуданд, мега, ридоро аз болои гарданшон гирифтанд. Ман аз паси пушти пайғамбар будам. Вақте муҳра дидам, ки нависонда шудааст «Ла илаҳа иллаллоҳ, Муҳаммаду расулуллоҳ», яки якбора худма болои муҳр партофтам ва ӯро буса мекардам ва мелесидам. Пайғамбари Худо гуфтам: «Бас аст, Салмон, бас аст, ту ноил шудӣ». Салмон аз пеш гаштанд ва калима арза кардану мусалмон шуданд. Ин як мухтасаран ҳаёти ҳазрати Салмон аст.